Алайкум, дӯстони азиз. Айни ҳол мо дар бозори Ҳоҷишарӣ, Қурғонтеппа, бузора, гӯспандҳора, говои ҷӯшҳора, бақои калона пешкаши бачаҳои ғариб мегардонем. Зинда бошед, саломат бошед. Як дона лайк, подписатсияро фаромӯш накунед. Ина бародарои гов савдо шид 7450 сомон. Бечораи гусалаш як аст. 7450 сомон ин нав савдо шид. Гови ҷӯшо номаълум рости гап чандам гусалаша. Чанда таға? Я ҷои дигари зарду. Чеме чанд сум кардан? Кална. 15-и? 15. 14-и конкрет. Чанд сум ака? Ина бародаро тамошо шуд. 15. Бозор 14-иш фагия, 14-иш ка надоясан, 15-иш ҳар диша. Ина бародаро. Буха конкретно. Ша 17. Иштияк аз. Таға чандаи? 7 миңдан? Не, басак. Оҳо, ана мео. 14 ҳазор. 16? 16 та ина конкретно 15 ҳазор сомон. Ина бачако 15 ҳазор сомон. Бозор 13 нимаш ка аст. Калони ништияк ина. Бародаро тамошо кунед. 13 ними. 13 ними гуфтеса аст. Чанд? Наҳаним гуфтеса аст. О, савдо мешавад. Чанд кам бозор ака? То нӯҳа кайс аст ина бародаро. Айсини ҷинликул умаги ина бародаро. Ова шата қати зад уже ятара ина. Гап нест. Билам ҷаш зур ма. Зинда бош. Хайна биё газа барои бачако худина. Ина мол ями. Гап не, рӯзи ҷумъа. Зинда боши раҳм. Ина ду казаши заиз аз ина бача. Бақай ништияк. Айсини ҷинликул мол. Маълум ай ништияк ай. Ғариб да омада салом. Гап не, зинда бош. Ина бачако омада салом. Бачакои молои дидаи сехту ҳамин нарх набошад, на бачако ҳамаш конкретно. Ина 13 ҳазор сомон. 13 ним таиш гуфтеса. Шата назанӣ. Ина. Гӯспанда 800 сом гирифтааст. Ина бародаро 16 та гирифтааст. 16 ҳазор сомон. Ҳа зинда бошед, сарбаланд бошед. Мо меҳнат барои шумо кашидесем. Таға чанд гирифтиш? Ина бұқара. Чанд гирифтиш таға? 14 ним гирифташ, короче. Ина. Башако тамошо кунед. Майда ака, ширма кайоле, учаш да уҷа, учаш афрутан худаш мондааст. Гирифтиш ака? Короче, 700. 700 гусалаш, чанд шир дошта бошад? Ширша нагуфт? 700 гусалаш ина бачако 7100 сомонӣ гирифтем бародар. Тағоҷон чанд гирифтӣ? 11 ҳазор сомонӣ ина гирифтиш ба гусалаш. Ина бачако тамошо. 11. Аға чанд гирифтӣ ира? 1.5 ҳазор сомонӣ ина бақача гирифт. Чанд сума аками? Таға чанд гирифтӣ ира? 36 ним. Ина 36 ним гирифтагиша. Ништияк ва завадид. Телаш не телаш завадид мешавад кибра. Чанд шид баха ака? Ака 5 ним. 5 ним. Бозор чандш ка? 48 50. 48 50 ка. Ин гал чи? 5. 5 ҳазор сомон ина бародаро тамошо кунед. Конкретно ба қачаи ништияк. Сиёш нехта? Сиёш нехта? Не. Чандан? И короче 5 ҳазор сомон ё? 5 бача напара. Ина бачако тамошо кунед молои ништияк. 500 гирифтина биза 500 гирифтаги қимат шуд. Мол короче қимати гаре ништаги. Ҳама чи? Ҳама каса короче ҳамиҷа майда майда савдо кисан. Ин ҷумъа бозор да ҳама чи аст. Бозори ҷумъада Хоҷи Шариф. Ура рафтаеса аз баш. Не, 16 та гирташ, 15 литр шир дорад, ду гӯсалаша дошад. Бачако, тамошо кунед. 54 конкрет. Беван рафтан омадан ки блогери. И дигариша чанд гирта акаҷон? Меғноҷи на. Нав гиртан савдош кунед. Ина бародаро говои бағыз. Акайра чанд мегӯй? 7500 сум нав харидааст. И чанд моҳа бағыз боша? 7 моҳа. 7 моҳа ё? 7500 сум нав харида гише бародаро. 7 моҳа бағыз аст. Ина бародаро гови бағыз. И чанда яка? Ака иша чанд гирифте? Иша ман гирифтам 86. Ира? Ира 8600 сомон нав харид. И гусала дора? Ай бағыза ё? Гови бағыз бародаро 8600 нав харид аст. Ака иша чанд гирифте? Чанд? Ҳар ниша 18000 ира қатъи ҳарча 18000 гирифтагия. Савдо кайсан ғам шунати. Ина бародаро гов нав савдо шид 9500 сомонӣ. 9500 нав савдо шид якум гусалаша инаҳа. Якум гусалаша бақачай бо савдош кайсан. Сар дасташ 9500 мегӯяд чойпулӣ боша бо мефурӯшад. Ина бародаро гови фурӯшо бақачай. Чандум гусалашай? Дуюм гусалашай бақачай бародаро. Чанд мегӯй нархша? 17000 сомон. Бозор чандиш кард? 17000 мега бародаро. Бозорда ҳеч чӣ нест. Тағоиҷон мумкин аст? Саҳар бегаҳ, саҳар бегаҳ бародаро 10 литр шир дорад. Гови ҷӯшо. Ина бародаро гови ҷӯшо. Чандиш мегӯй ака? Чандиш мегӯй? 10500 сомониш мега бародаро. Бозорда 9600 кард. Мегусалаша. 9600 кайсан надудайсан. Чандум гусалаша? Сеюм? Сеюм. Шир чанд қай дорад? 9 литр бародаро шир дорад. Бақачай ғанаҷи? Ғанаҷи не, не ғанаҷи не бародаро. Саҳар бегаҳ 9 литр шир дорад. Ина бародаро гов шуд. Ира чанд мегӯй акаҷон? Чандиш мегӯй? Гова? О. 13. Гова 13000 сомонӣ мегӯй гови гӯшу. Бақача ё? И чандум гусалаш боша ака? Якум гусалаш ака. Якум гусалаш гов ғанаҷи наёри бародаро. И бозор чандиш кайса аст? Бозорда чандиш кайса аст? Чанд савдош кайса? 10800 ина гуфтай. Дилаш 11 болои 10800 кайсан бародаро. Надодайс аст. Шир чанд қай дора? Шир чанд? 4-5 та? 4-5 та дора бародаро. Бақачай. Ина бародаро гови ҷӯшо нав савдо шида ҳамиҷа 12500 сомонӣ сеюм гусалаша ғанаҷинай. 12500 сомонӣ нав савдо шид. И нафаҳмиди чанд қай шир дора ака? Саҳар бегаҳ? Ина бародаро саҳар бегаҳ 8 литр гусалаша бинед. Ол ду моҳа ё? Ғанаҷине ду моҳай бародаро. 8 литр саҳар бегаҳ дора 12500 сомонӣ нав савдо шид. бародаро, гови ҷӯшо. Ина бародаро гови бағыз дуюмзоя я зоидагия, ина як дига дар шикамша я 3-4 рӯз баъд мекуна 19 000 сомониш мега. И бозор чанд чиқа исасака? Бозорда 16 000 кан. И гусала душаша чанд шир метия? 15 та дора. Гусала кна бародаро 15 литр шир гарантиш хати ҳаст. 26 бинед. Та 3-4 рӯз баъд мена гусала. Иша чанд мега ака? Ина ишан бағазай бародаро, иша 20 000 сомонӣ мега. Ира бозор чанд кайсас ака? Бозорда 17 000 кайсан бародаро, дақиқа додагиш нест. И чандум гусалаш боша? Ин сеюмаш дар шикамша бародаро, ба қариби ирам ками дигаш мондагия. Ирам бародаро ба ҳамин наздикӣ мезоя. Ина бародаро гови ҷӯшо, ин гусалаш ба қачаяка? Ғанаҷинак? Гусалаш ғанаҷина бародаро. Чандш мегӯй? 14 000 сомониш мега. И бозор чандш кард? 12.5? Бозорда 12.5 ҳазорш кайсан бародаро, дақиқа додагиш не. Чандум гусалаш ака? Не, дуюмзоя бародаро. И шир чанд қай дора? Саҳар бегаҳ. Саҳар бегаҳ бародаро 8 литр шир дора. 14 000 сомониш мега, 12.5 ҳазор бозор кайс асташ. Дақиқа додагиш нест. Бародаро гови ҷӯшо. Ина бародаро гови ҷӯшо нав савдоши 9000 сомонӣ. Гусалачаш ба қачай бародаро нав шидагиай 9000 сомонӣ нав савдоши. 6-7 литр 6-7 литр шир дора бародаро. 9000 сомонӣ савдоши. Ина бародаро гови бағыз 6 моҳа, қариб 6 моҳа бағызай бародаро. Гови шветай. Чандш мегӯй? 20 000 сомониш мега бародаро. Бозорда 15300 кан. Дақиқа додаги. Ягон та каагия гусала ё не? Се та каагия чорум шай. Се та каагия бародаро, ин дар шикамош чорум шай. 15300 бозор кайсас бародаро, дақиқа додагиш нест. 6 моҳа вораи бағызай. Гови бағыз. Ина бародаро гови ҷӯшо нав савдо шид 9900. Чандум гусалаша? Инами гусала сеюм гусала. Сеюм гусала. Сеюм гусалаша. Шир чанд қай дора? Саатун болош дора. Шир чанд қай дора? Шир чанд қай дора? Биё чанда номро телефон? 900 18 16 08. Ина бародаро гов дар корту боша занг занед. Савдо мешавад. Ина бародаро ишам гови бағыз иш 7 моҳа бағыза, ишам 20 000 сомонӣ мега. Иш гови российский. Бозор чанд шка? Бозорда 15 000 шкан бародаро. Дақиқа додагиш нест. 7 моҳа бағыза, 3 моҳ, 2 моҳ баъд дига мезояд. Бародаро гови бағыз 20 000 мега, 15 000 да надода истасташ. Гови фирма.